боз як филми ҷадид дар пардаи синамои тоҷик. дар ин ҷо дар таги коса нимкосае ҳаст. ба дунё омадани тифлаки деринтизор, мавзуна моҳ бар ин духтарча таваллуд кардааст. даст кашидан аз фарзанд. ё тавба, чӣ ҷоҳилист. аммо ман ӯро интизор набудам. лекин нағзакак фикр кун, боз пушаймон нашавӣ. аз як сӯ вафо, ман ваъда медиҳам ки туро хушбахт мекунам. аз дигар сӯ ҷафо. ё бо ман зиндагӣ мекунӣ ё бо ин духтарат. мушкилоти мубрами зиндагӣ. ҳол менамоед. шумо боварӣ доред ки ҳолатон хуб аст? он ду духтар намефавтиданд. тақдир чунин бошад, чӣ тадбир кунам? яке писар мехоҳад, ту бояд барои ман писар таваллуд мекардӣ. дуюми духтар, ӯ гуноҳ надорад ки моро интихоб кардааст ислом. сеюми Ҳеҷ ба гап не. нохуни фарзандзод. пагоҳ ӯро гирифта ба хона биёр, бигзор бо мо зиндагӣ кунад. ин ҳама дар филми тоза эҷоди ашк. рӯзҳои наздик дар тамоми кинотеатрҳо ба намоиш гузошта мешавад. телефонҳо барои тамос 904 00 85 00 909 88 87 57.